Салом алейкум бародаро. Бисёр савол метиҳанд ки криптовалюта чӣ фоида мебинӣ, чанд қа фоида мебинӣ ва биёин мо илана мегӯем ки шумо чанд қа фоида мебинен ва нишон метиҳем. Ва мо имрӯз ба хусус омадем ки як портфел интихоб кунем, портфели санҷишӣ ва нишон метиҳем $10,000 криптовалюта мехарем. $10,000 крипта мехарем ва нишон метиҳем ки дар муддати 1 сол ҳамин портфели мо чанд қа зиёд мешавад. Ва мо дар инҷа дута портфел мекушоем. Якта постоянный на основе долгосрок, то есть мехарем айни ҳол ва як сол пас привлекаш мекунем портфел. Дигари мо боша ҳар моҳ $100 да мехарем ва нишон метиҳем ҳар моҳ ки чӣ қадар портфелои мо зиёд шудастанд, чӣ қадар кам шудастанд ва дар муддати 1 сол биёин ровно 1 сол пас мебинем ки чӣ қадар зиёд мешавад. Ва мегӯем ки портфели BNB ки мо ҳар моҳ дар $100 мехарем ҳаваи криптовалютаро, и портфел якум то панҷума ҳар моҳ мехарем, мепортоем ва нигоҳ мекунем ки чӣ қадар зиёд мешавад портфелиҳои мо ва криптовалюта шумо чӣ қадар фоида метавонед аз $100 ба даст биёред. Так биёин интихоб мекунем монетое ки айни ҳол мо мехарем. Ва асалон ҳозир мо дар CoinMarketCap мехарем. Барои ки дар портфели CoinMarketCap ҳам хеле раздел дора. Дар инҷа шумо метавонед ки портфели санҷишӣ кунед. Дар худтон портфел соз кунед ва монетаро бихарен. Дар инҷа хубаш чие ки нишон метиҳад ки чӣ қадар дар кадом нарх шумо харидаген ва чӣ қадар боло рафтаген дар муддати 1 сол ё ки дар муддати даркории шумо. Ва основно монетаро мо барои харидан CoinMarketCap барои харидан нест, барои касое ки кор мекунанд дар криптовалюта аллакай медонанд, и барои анализ кардан основном. Аммо в основном монетаро дар Binance мехарем. Касое ки кор мекунанд аллакай медонанд ва касое ки кор намекунанд метавонед ки мо курс дорем дар таги чӣ мемонад номерои WhatsApp-та метавонед нависед, курса дастрас кунед, ҳамаша нишон метиҳем кор кардан, тарзи кор кардан дар Binance, чӣ харидан, фурӯхтан, ҳамин монетое ки айни ҳол мо мехарем ҳозир нишон метиҳем ки дар муддати 1 сол чӣ қадар зиёд мешавад монетаи гуфтаги мо. Аллакай мо ин монетаро харидагем дар Binance мон ва биёем мебинем ки дар муддати 1 сол чӣ қадар монетаи мазкур зиёд мешаванд. Ва якум монете ки мо интихоб мекунем и монети ҳам машҳур биткоин ай. Чӣ қадар бавид мекунед, просто медироед дар CoinMarketCap вибр мекунем айти даркоритона. Тамом. Мо гуфтем ки $10,000 10 монет мехарем, яъне ки ба нархи $100. ва нигоҳ кунед, мо дар инҷа интихоб мекунем ба нархи $1 ва дар бавид мекунем транзаксия. Ва ҳар моҳ мо нишон метиҳем. Ҳар моҳ якум то панҷума интихоб мекунем. Чӣ қадар ки гуфтем ду портфел мехарем. Як портфели долгосрок, як вақта мехарем мемонем, портфел дигари мо боша ҳар моҳ дар $100 ҳамин монетаро харида мемонем ва мебинем ки ай кадомаш фоидааш бисёртар мешавад. Чӣ қадар ки дидем мо аллакай дар $100 биткоин харидем ба нархи риночниш $29115 ва монети якум мо биткоин буд, дуюм монет мо боша Ethereum. Ethereum дар $100 мехарем. Гуфтем ки 10 монет дар $100. Нархи Ethereum $1900 айни ҳол. Числаи имрӯзаро мегӯм 5 моҳи май соли 2023 ва насиб боша 1 сол пас равна ҳамин моҳи майда нигоҳ мекунем портфели моро ки чӣ қадар зиёд шудаге. Се монете ки интихоб кардагем, чӣ қадар гуфтем ай топ монетаи топ монетое ки ҳастанд BNB айни ҳол нархи монет $325 ва дар $100 дигар монети BNB мехарем. Аллакай $300 шуда шуд мо. Монети дигаре ки мехарем монети XRP. Монетаро ҳар кадом статистикашон мехарем. Шумо метавонед ки баъди гузаштани курси ман сармоҳзур худтон анализ кунед ва бифаҳмед ки чӣ хел барои чӣ именно ҳамин монетаро мехарем, чӣ перспектива астай. Мо ин монетаро аз рӯи риск менеҷмент, мани менеҷмент ва аз рӯи правилна интихоб кардани портфел мехарем. Чӣ қадар ки дидем ду монети асосии биткоин Ethereum аллакай уже 20%, даже ма BNB рам дар инҷа куш мекунам, қариб 30% портфел монам монетаи голубӣ, яъне фишки голубӣ, монетаи асосӣ гирифтагиянд. Ва ҷа тақрибан 3-4 монети ки айни ҳол мехарем, яъне XRP, монети дигари мон ADA. Нархи монет арзон ай 0.38 цент ай. Биткоин дидем ки $29000 буд, ай монет дар $100 нигоҳ мекунем чанд та мешавад, қариб ки 300 та монет зиёд мешавад. Ва ҳар як монете ки мехарем гуфтем ки аз рӯи аллакай мо пеша ки анализ кардагем, шумо метавонед баъди гузаштани курси мо бифаҳмед ки чӣ хел мо анализ мекунем, чӣ дар именно ҳамин монетаро ва дар чанд фоизи портфелмон ҳамин монетаро харидастем. ҳозир XRP, ADA бо ду монети дига мехарем. Ин монетаҳое мебошанд ки аллакай перспективни инҳоам зӯранд дар оянда аз сабаби безе бидани интернет камтар ошибка додастем. Все аллакай шид монети ADA-ам харидем
аллакай нигоҳ кунед, ки нархи монетаи харидагӣ $100 уже 99-97 уже чанд сенти алӣ шидастанд ва страшно нест дар бозори биржа. И постоянно алиш мешава, ида бигем ки аҳамият наметиҳем. Мисол шумо просто хушро анализ мекунед, монетаро мехарем ва нархи ояндаашро нигоҳ мекунед. Монети дигаримон монети Solana, монети яке топ монетое, ки дар як сол қариб ки чанд баробар зиёд шид, чанд баробар не, даже чанд сад баробар нархи монет зиёд шид. ҳоло нишон метиҳем баъди харидан. Монети Solana дар $100 дига мехарем, примерно 5 монет мешава аллакай харидем Solana. Ва монети дигари нигоҳ кунед, аллакай 3 монет, бигем ки қариб 4 монет BNB агар дар ҷо дохил кунед, я ихтом вобаста метавонад ки уже 4 монети бигем ки проектҳои бақват шава. Проектҳое ки ино ҷати риск деюм ҷода меистанд баъди биткоин эфир. Ҳама монетаи зур бақват рискш кам биткоин эфире, баъдан монетаи чорта вибр кардагимон ки қариб 40% портфела дар бар гирифтааст. Ва ду монети дигаре ки ӯзи мегирем, монетаам рисковниям бақватам устойчиван риск дам, неке монетаи перспективашон зуран монетара. Я монетиш монети хитои, яъне ки блокчейни хитои Chainlink да интихобш мекунем. Айни ҳол ба нархи $7 фурохтааст монета. Ба $100 дига интихоб мекунем Chainlink. Монети хубай, монет ояндаш зур мешава, барои ки аллакай чанд ширкатҳои хитоӣ дами монети Chainlink уже да блокчейни линк добавид кестанд ва государственни даже проектҳо уже да ин монет кушидастанд, яъне ки да оянда метавонад ки профити зур кия. Нигоҳ кунед ки максимални уровни кишидагӣ буд $50. Айни ҳол боша $7. Агар ки нархи ҳозираш, нархи пешинаша дайрол кунад, нархи максимални отметкаша уже тақрибан 7 баробар зиёд мешава. Яъне ки $100 мо умедворем ки $700 мешава. Минимални шояд ки $1000 шава. Ва монети дигаримон 8 монетимон монети чезе мешава. Чилиз и спортивни монетаи бисёри проектҳои футбол, бисёри чизои командаҳое ки ҳастанд, дар ин монет яъне ки хушанд, ами ба воситаи блокчейн сушуна пеш мебаранд. Ва дар $100 дига монети мазкура мехарем. Всё монета харидем. Чӣ хале ки мебинем уже 1 2 3 4 5 6 8 монет шид. Ва ду монети дига монетаи рисковни мехарем, барои ки ҷойда ки рискш зиёдтар, фоидаш ҳам зиёдтар. Ҳамин сабаб монетаи рисковни мехарем. Мегӯм пешакӣ ки ин тавсияи сармоягузорӣ нест. Мо ягон каса намегем ки монетаро бихарен. Просто мо чизе ки химол мекунем нишон метиҳем. Так, монети дигари ин монети GRTI, касе монети намедона, монети искусственный интеллект. Ай сабабе ки соли 2023 ChatGPT, яъне искусственный интеллект беҳад хуб рафтаст. ҳозир гуфтастанд ки ҳамин монетаҳо до 2023 иксои зур метиҳад. Так, $100 дига дар монета мехарем. Аллакай харидем, мо ҷудо кардем ки ба категория ҳар монетаро аз не категориян чӣ харе ки мебинед. Ва охирон монетимон ин монети мемкоин. Якта мемкоини PP, мемкоини нави ки аст. PPI инам добавид мекунем. $100. Аллакай ин монет мо уже харидагӣ будем. Дар муддати 3-4 рӯзи харидагимон 100% зиёд шид нархи монет. Яъне мо ба нархи $1 тақрибан харида будем ва ҳозир мебинем ки нархи монет то есть децент шидаги 0 аз чанд ҳазор, 1 цент буд 0 аз чанд ҳазор уже децент шида ва уже нигоҳ кунед ки дар $100 мехарем монета, мо чанд миллион монет мехарем. ҳозир биё нишон метиҳем дар ҷо. нархша бинед ки копейк меистад. Чанд шумо дар $100 нигоҳ кунед ки дар $100 43 миллион монет харидагем. То есть 83 миллиона 43 ҳазор монети PP харидагем. Ай монетаҳои дигаша бинед. Solana 14-15 та харидем. XRP 217. Яъне ки ҷа чӣ хеле дар ринок шумо чанд қасуме ки дорен, ай $10 боло метавонед любой монета бихарем. Биткоине ки як донаш $29000, аллакай мо дар $100 харидем, нигоҳ кунед ки 0 аз 1003 монет шидаги. Карданаш нархаш 0 аз 138 уже 257 тона харидагем. Ва ин монетаҳое ки айни ҳол мебинен як сол пас бо медорем, ҳамин портфелро интихоб мекунем ва нигоҳ мекунем ки чӣ қадар зиёд шидаги портфели мо. Аллакай дар ҷо нишон наметиҳад ки баъдан як сол пас нишон метиҳад ки ай ҳамин рӯзи боротан чанд қадар ё паст ё ки зиёд шидаги. Портфели $1000 мо чанд қасм кор кардем ва мо ҳозир як портфели дига ҷудо мекунам, ҳамин монетаро дар $10 мехарам. Портфели санҷишӣ, номи портфел мондагием санҷишӣ. Мо ҳозир бо ҳамин монетаро дар $10 мехарем ва ҳар моҳ
даҳами якам то панҷума дар $10 ҳами портфела харидан мегирем ва нишон медиҳем ки дар охири сол кадом портфели мо зиёд шудагиай, яъне ки кадомаш фоидааш зиёдтар, портфеле ки як бора мо харидагем ё ки ба уследнит кардан харидагем. Портфели уследнит кардан яъне ки мо ҳар моҳ ҳамин монетаро ки харидагем дар $10 мехарем, яъне ки дар муддати як сол, дар муддати 10 моҳ бигем мехарем ки и аллакай худаш $10,000 то есть $1000 ровно мешавад ва нишон медиҳем охири сола ки кадом портфел чӣ қадар зиёд шудагист статистикаш. ва агар ки ягон саволотон бо шоҳиди криптовалюта номери WhatsApp-та мемонам, метавонед ки дар омада саволотона пешниҳод кунед. Айрӯи гуфтем ки дар курси мазкур ҳамаша шумо ёд мегирем тарзи интихоб кардани портфел, тарзи харидан. Нигоҳ кунед ки дар инҷа мавзӯъ ҳастанд оиди риск менеҷмент, мани менеҷмент, яъне ки интихоби криптопортфел. Мо основном айрӯи интихоби криптопортфел харидастем монетое ки ҳозир интихоб кардагем. Дар инҷа ҳамаш ҳаст, чӣ хел шумо метавонед интихоб кунед. ина боби интихоби криптопортфелда нигоҳ кунед. Ҳар як мавзӯъ нишон додагиа ки кадом монетаро харем, чӣ кор кунед, чанд қадари сумда. Инами стратегия ки мо айни ҳол гуфтем, приблизительно мо айрӯи стратегия кардагем. Дар инҷа 15% гуфтагиа, мо 10% харидем, барои ки мо сета харидем. Сеюмаш и гуфтем ки BNB буд ва ҳар сеюм 30% портфели моро ташкил додагиа. Алткоинам 30% ташкил додагиа ва хавфи баланшам 25%. И айрӯи анами амал кардагием, айрӯи яъне ки риск менеҷмент, мани менеҷмент ва и портфели моро шумо метавонед портфеле ки мо харидагем дар курси мазкур бибинед. Портфел дар мисол чанд доллари дар чӣ хел мекунем. Ба ғайри мо группаи закрити дорем ки айни ҳол сигнало метиҳем, мақсад кадом монета бихаред, чӣ хел бифурӯшем. Аллакай монете ки мо харидем 5 рӯз пеш уже нигоҳ кунем, оз нишон метиҳем. Ин монета ба нами нарх харидагӣ будем ба нархи 1.12. дар уҷа ман нишон дод монете ки айни ҳол дцн меиста, ин монет буд. Аллакай 100% зиёд шуда, $100 харидем, аллакай касое ки харидагӣ буданд $100 кор кардагианд. Ина нагӯем ки мақсад ягон ҷои фреб шай, нишон додастем чизе ки ҳастай. Дар группа даже группаи мода, группаи закрити мода уже бачаҳо дублируд кардагианд. Метавонед ки курси мазкура бизгаред, номерҳо WhatsApp да таги чида мемонам курсда, ё ки дурӯи Play Market ман сармавзӯъ скачат кунед, дар уҷа ҳаст WhatsApp мода нависен, курса дастрас кунед ва дар группаи сигналои мо доступ ёбед. Аллакай мебинед ки 800 зиёдтан дар группа ҳар як сигнала метиҳем, метавонед ки харида уже кор кунед қадимо. Ва марҳамат барои саволое ки ҳастай метавонед пешниҳод кунед, курса гузарен, ҳамаша ёд гирен сармавзӯри айнол.